орзу доштум ки мешавам ман рӯзе домоди ҳайталӣ, аммо тақдири тира талх будай мегӯ буде сангалӣ. ҳайталӣ ба худ чая домоди банкир мекуна, духтаруш боша ҳама гуноҳа бори тақдир мекуна. ма бачаи деҳа ба худ ман ранг ору номус дорум. эй духтари ҳайталӣ чӣ кор кунам ки ман тира дӯст медорум? отаи хасисаш мекуна фақат фикри пулу мола. духтаруш боша кур шудай меги намебина и аҳвола. аҳволи мара ту медони эй буқачаи оғилам. ман ошиқи зорум охи на гӯспандаму на қилам. зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби оғил рӯи ман, зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби